дар нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ мо гурӯҳи эҷодӣ ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳони дохилу хориҷ аз мамлакат дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии дургард ба ноҳияи Варзоб, аниқтараш ба мавзеи Хоҷаоби гарм омадем ва табиати минтақаро дар иҳотаи барф дарёфтем. бинандагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 50 километр аз шаҳри Душанбе ниҳоят расидем ба минтақаи Хоҷаоби гарм, ки инҷо тавре ба ҳамагон маълум аст, осоишгоҳи маъруфи Хоҷаоби гарм ҷойгир мебошад. аз шаҳри Душанбе баромадан замон ин қадар барф зиёд набуд дар пойтахт ва ҳоло бошад дар ин ҷо ҳам барф зиёд аст ва ҳанӯз ҳам барф дар ҳоли боридан қарор дорад. имрӯз моро гурӯҳи сайёҳон аз дохили ҷумҳурӣ ва ҳамчунин аз берун ҳамроҳӣ мекунанд. бинандагони азиз, тӯли барнома моро ҳамроҳ бошед. сайёҳати хубу ҷолибе моро дар пеш аст. ҳамин тавр хатсайри сайёҳии варзишиамон аз назди осоишгоҳ ба минтақаи собиқ пойгоҳи сайёҳии лижаронии Хоҷаоби гарм оғоз ёфт. Веду я, замыкающим будет Джафар. То есть мы вдвоем будем нести, вот каждому по палочке, да, возьмите палки. Они вам помогут, то есть при спуске, подъеме. Мы поднимемся на высоту около 2000, там снега много, то есть мы дойдем докуда сможем, потому что сказали, что 50-70 сантиметров снега. минтақаи Хоҷаоби гарм дар масофаи 50 километр шимолтар аз шаҳри Душанбе дар қаторкӯҳҳои ҳисор дар баландии 1940 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир мебошад. айни замон яке аз қадимтарин, машҳуртарин, калонтарин ва зеботарин осоишгоҳҳои кишвар маҳсуб меёбад. дар баробари оби шифобахш ин минтақа дорои манзараҳои нотакрори кӯҳӣ мебошад, ки диққати ҳар як истироҳаткунандаашро ба худ ҷалб месозад. роҳи асосию душвори хатсайри мо аз ин ҷо шурӯъ шуд. роҳбалад пешопеш ва дигарон аз паси ҳам дар пайроҳаи баландии барфаш то 70 сантиметр ва он ҳам ҳанӯз зер нашуда боло баромадем. бо мо дар ин роҳи душвори барфпӯш чанд нафар аз истироҳаткунандагони осоишгоҳ низ ҳамроҳ шуданд. маълум шуд, ки онҳо низ бисёр мехостанд дар табиати барфпӯши ҳудуди назди осоишгоҳ сайр кунанд ва ҳоло бошад, пас аз хатсайри мо, ки барф зер карда шудаю пайроҳачаи хурдакаке ба вуҷуд омада буд, ҳаракати онҳо дар роҳ нисбатан осон мешуд. ҳар қадар бо пайроҳа болотар мешудем, ҳамон қадар зиёдтар нафасгирӣ бо шиддати худ ва ҳамроҳонамон шунида мешуд. бо эълони роҳбалад каме ин ҷо истода нафас рост кардем. пайроҳае ки мо бо он мебароем, тибқи маълумоти роҳбалад, моро ба баландие хоҳад бурд, ки аз он ҷо ҳам кӯҳҳои баланди барфпӯш, ҳам собиқ пойгоҳи лижаронии Хоҷаоби гарм ва ҳам намои зебое ба худи осоишгоҳи Хоҷаоби гарм кушода мешавад. воқеан табиати сабсафеди атроф агар аз як тараф шуморо хушҳол намояд, аз тарафи дигар садои барфи зермешудаи зери пой асабҳоро ором мекунанд. дар чанд ҷои пайроҳа мо шоҳиди чунин ҷӯйбору дарёчаҳо гардидем, ки аҷоиб манзараро ба вуҷуд оварданд.
сайёҳон ҳам дар ҳар мавриди муносиб расм мегирифтанд. албатта дар ҳама намуд роҳҳои кӯҳӣ эҳтиёткор будан зарур аст, махсусан дар роҳҳои барфпӯше ки ҳанӯз зер нашудаанд. яке аз вазифаҳои асосии асодастҳои сайёҳӣ ҳам ҳамин аст, яъне дар баробари ҳамчун такягоҳ истифода бурдан, инчунин онро барои устуворӣ ва ҳамвории роҳи дар пеш истода истифода мебаранд. вобаста ба шароиту ҳолат асодастҳои сайёҳиро ҳар гуна метавон истифода бурд. ба барф худро ҳаво додан шояд яке аз он бозиҳо ё худ хушҳолиҳое бошад, ки ба шахс рӯҳияи нав мебахшад. барои ҳамроҳони мо низ ин хеле шавқовар буд. аммо гӯё обозӣ кардан дар барф гумонам бозӣ нав аст. барф воқеан эҳсоси хушбахтиву хушҳолиро меафзояд ва ин сухани ман не. инро олимони тиб тасдиқ карданд ва хатсайри имрӯзаи мо низ исботи ин гуфтаҳост. аз дарёчаи охирин гузашта хостем боз болотар равем, зеро ҳанӯз то ба нуқтаи ниҳоии хатсайрамон нарасида будем. аммо аллакай нисфирӯзӣ шудаю ҳамагон хеле хаста будем ва барфи боқимондаи роҳ ҳам нисбатан баландтар буд. қувваи зиёдтар мебоист то роҳамонро дар барфи баландиаш бештар аз 1 метр идома диҳем. бо эълони роҳбалад ҳамагон як мавзеи нисбатан ҳамвортарро барои истироҳат интихоб карда ба ҳамвор кардани барфаш шурӯъ кардем, то барои каремат партофтану дастархон рост кардан ва дар гази махсуси сайёҳӣ чойҷӯшонидан мувофиқ шавад. биёндагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 3 километр роҳи ноҳамвори кӯҳӣ ва пурбарф, ҳамчунин расидем ба ин минтақаи баландтари мавзеи хоҷаобигарм ва бояд гуфт ки ҳарчанде ки имрӯз мо он қадар роҳи тӯлониро тай накарда бошем ҳам, аммо барфи зиёд ки қариб 1 метр аст хатсайри моро каме тӯлонӣ сохт, душвор сохт. ҳоло бошад сайёҳон инҷо каме истироҳат мекунанд, чой гарм менӯшем. бинандагони азиз, моро ҳамроҳ бошед, чун барнома ҳанӯз идома дорад. Мы поднялись почти на 2000 метров над уровнем моря. Здесь очень много снега, почти метр. Чуть выше мы не смогли подняться, там еще очень много снега. Вот, да, тяжело было протаптывать дорогу, потому что прям до сюда прям снег можно было залезть. Мы должны были чуть выше подняться, но из-за того, что очень много снега и невозможно пройти, мы решили здесь остановиться. И кто хочет чуть выше, мы еще поднимемся для желающих. пас аз тановули хӯроки нисфирӯзӣ миёни ҳам суҳбат оростем ва аз таъссуроти бардоштаи якдигар дар рафти хатсайр пурсон шудем. В Таджикистане я с ноября месяца, за 3 месяца успела съездить с дайдушками на Лаудинские озера, очень мне понравилось. Вот, сегодня приехала сюда. Вот, ну, тоже поход, как всегда, радует. Погода такая же, как в Алмате, то есть здесь очень схоже. У нас тоже город стоит в низине гор, поэтому для меня как бы все привычно здесь.
Но всегда радуют, горы всегда радуют, в каком бы городе они не были, где бы они не были, какая погода, это всегда разное. Так что очень рада, что снова попала сюда. бо ҳамдигар дурусттар ошноӣ пайдо карда инчунин фаҳмидем ки моро дар сафар сайёҳ аз Сибири Федератсияи Русия ва тоҷики муқими Малайзия ҳамроҳӣ мекарданд. Сибир тавре медонем табиаташ доимо сарду барфпӯш аст. Иқлими Малайзия бошад баръакс доимо гарм. аз ин рӯ таассуроти онҳоро нисбат ба хатсайри имрӯза ва умуман табиати Тоҷикистон донистан барои мо хеле ҷолиб буд. Для меня ныне сегодняшний тур как бы по снегу мне привычно, но по погодным условиям я просто в таком восторге. То есть у вас тепло и много снега. Хотя мне говорили, что в Таджикистане снега нет. Ну как это нет? Его тут очень много. Главное его найти. Да, я на память везде отфотографировалась, тем более я позвонила своим родственникам, которые в России сейчас. Но я в целом очень довольна и всем советую вот ходить в горы, дышать свежим воздухом. Вот эта вот атмосфера, прям хочется ей делиться. Hello, my name is Sabrina Abdullaeva. Салом, номи ман Сабрина Абдуллоева. Ман сокини Тоҷикистонам, вале муддати 17 сол дар Малайзия зиндагӣ дорам. Тоҷикистонро беҳад дӯст медорам, вале рӯзҳои наздик боз ба Малайзия бармегардам. Чанд ҳафта мешавад ки дар Тоҷикистон ҳастам. боду ҳавои Тоҷикистон нисбат ба Малайзия фарқкунанда аст. Гарчанде дар Малайзия тамоми сол қариб гарм аст, дар Тоҷикистон ҳамаи фасли сол дида мешавад. ният дорам боз ба ватан баргардам. воқеан иқлими Тоҷикистон хеле гуногун аст ва метавон дар як вақт 4 фасли солро бо тай кардани масофаи начандон зиёд мушоҳида кард. мо рости гап намедонистем ки то ин дараҷа мехад 1 метр зиёд барф инҷа боридагӣ. гуфтанӣ ҳастам ки мо сокинони хушбахттарин дар дунё ҳастем ки 4 фасл дорем дар Тоҷикистон. хеле ки меҳмон аз Малайзия қайд кардан онҳо ҳамагӣ 2 фасл доранд, тобистон ва баҳор. дар ҳамагӣ масофаи 50 километр 1.5 соат роҳ тамоман дигар табиат. тавре маълум шуд сайёҳ аз Сибири Федератсияи Русия шуғли дӯстдоштае доштааст ки барои ҳама намоиши ҷолибе тақдим кард. пас он аҳли хатсайр бо қувваи тоза роҳи худро ба болотари кӯҳ тавассути пайроҳаи пурбарф ки баландиаш бештар аз 1 метр буд боло баромадем. ин маротиба роҳи мо душвортар буд, аммо завқи дидани табиати зебои кӯҳсор ва намои ҷолиб моро барои расидан ба ҳадафи дар пеш гузоштаамон водор месохт. ниҳоят пас аз тай кардани 2 километр роҳ расидем ба ин ҷо, ба нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯза. бо маълумоти роҳбалад ҳоло мо дар баландии бештар аз 2050 метр аз сатҳи баҳр қарор гирифтем. аз ин ҷо тавре чашмдош будем манзараи зебо бо табиати барфпӯши кӯҳсор, ҳавои софи кап-кабуд, собиқ пойгоҳи лижаронии Хоҷа Обигарм ва намои зебо ба худи осоишгоҳи Хоҷа Обигарм кушода мешавад. барои гирифтани расмҳои хотиравӣ бошад ин ҷо беҳтарин макон аст ва албатта барои чунин бозиҳо ҳам.
ҳамин тавр хатсайри имрӯзаи сайёҳии варзишии мо бо убур кардани роҳҳои пурбарфи кӯҳӣ ва қарор гирифтан дар ин ҷо хотима ёфт. воқеан зебоиҳои атрофро дида мо мафтуни ин мавзеъ гардидем. дар ин ҷо метавон ба ғайр аз саёҳатҳои табобатӣ, экологӣ, кӯҳнавардӣ, инчунин бо барқарор кардани собиқ пойгоҳи лижаронии Хоҷа Обигарм беҳтарин маҷмӯаи варзишии лижарониро амсоли маҷмӯаи лижаронии Сафедара ташкил дод. умедворем ки аз тамошои рафти хатсайри навбатии мо ҳамроҳи сайёҳон аз дохили мамлакат, аз ҷумҳурии Қазоқистону Федератсияи Русия ва тоҷики муқими Малайзия таъсироти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.